салом алейкум дӯстон, ҳамакаса созен хубен. имрӯза видео барои шумо ду та телефона аксия сар додагем. Видеоро то охир тамошо бинем. Дар видео лайк мемонем, дар канал обуна мешавем. баъди видео дидан фикротона ҳатман дар комментар нависен. ду та телефон Samsung A55 ва телефони Tecno Spark 20 Pro Plus дар аксия мондагем. 1000 рубл, 1500 рубл барои шумо арзон кардагем. нархи бошад 19500 рубл буд. дар нархи 17990 рубл метавонед харидорӣ кунем. телефони Tecno Spark 20 Pro Plus то 12 ноябр. телефон бошад 120 то 12 декабр. 12 декабр метавонед харидорӣ кунед. телефонҳо дар аксия 120 ГГц AMOLED экран кор мекунад. изобнути экранаш гаштагӣ, 108 мегапиксел основной камера ва 32 мегапиксел фронтальный камера. процессор бошад Mediatek Helio G99, 5000 мАч батарейка, дадри коробкаш бошад 33 Вт бистра зарядка, чихол, стекло. Короче, ҳама чӣ дорад, просто барои истифода бурдан. соҳиб надорад ки барои соҳиб шудан номерот дар рӯи экран метавонед харидорӣ кунед. дар ҷа бошад бе шумо дар якта обзори соз шаклан дар ҷа чӣ дадри коробкаш дорад. иҷа бошад гаранти аму коғазҳои телефон ва иҷа бошад чихоли прозрачный, ана ин бошад пленкане стекло дорад заводской. ва иҷа да бошад якта дига 33 Вт қатъи кабел дорад, бистра зарядка метавад. дар муддати 1 соату 10 минут, 1 соату 20 минута заряд метавад 33 Вт. ва иҷа бошад симак барои симкарта ҳуй карданак. ин бошад телефони Tecno Spark 20 Pro Plus буд. ранги расветкаи сабзаш ва сиёҳаш, зардаш ва сафедша мешавад. сафедаш бошад оз дар витринай. телефон 17990 рубл, памяти 856 ГБ то 12 ноябр. барои заказ бошад номерот дар рӯи экран метавонед заказ кунед. ба тамоми шаҳрҳои Россия ва Тоҷикистон доставка карда метавонед. ва дигар телефон бошад Samsung A55, памяти 828 ва 856 ГБ. ин бошад телефон ози 828, нархи пешнаш буд 828 32990 рубл. метавонед харидорӣ кунед дар нархи 31500 рубл. 856 ГБ 34500 буд, дар нархи 32990 рубл метавонед харидорӣ кунед. телефон бошад 120 ГГц Super AMOLED HD Plus кор мекунад. тарзи кор карданаш нахтон аҳамият додед. чотки бад кор мекунад. ва ин бошад камераш, ин фронтальный камераш 32 мегапиксел ва основной камераш бошад 50 мегапиксел. обзори кардагем бу полни. пушти бошад ай шишай, парош ай оҳана, отпечатки палец бошад дар рӯи экран. дадри коробка якта минус дорад ки аму якта кабели Type-C ба Type-C надорад. тамом. расветка ини хали сафедаш мешавад, сиёҳ тёмносини, зарду ва фиолетви. ҳама расветкаош мешавад дар магазини Риафон. адресмон бошад метро Бутурская, выходи 4, торговый центр Зеленый. метавонем биёен телефоно айпеши бо касоне ки дар Москваан ё дар областан метавонад биёянд. барои агар ки подробни местоположение хоҳед дар WhatsApp нависен, шумо дар местоположение раон мекунанд. ин дигар телефонҳо бошад Samsung A25 овардагем. нархҳо ё бошад 21000 рубл сар мешавад. телефонҳои Redmi A3, телефонҳои буҷетни WhatsApp, Telegram барои падарка нархҳошон бошад 7500 рубл. ва иҷа бошад Infinix-ҳои Zero Chill Pro оперативка 856 ва 12 ба 256 ҳастай. нигаҳ кунед ягон фарқа надорад, не ки рӯи коркунишон ба якдига фарқ мекунад. ин бошад оперативкаи 856, ин бошад оперативкаи 12 ба 256 г. 108 мегапиксел 70 Вт турбо зарядка дорад. ман дар чиш маъқул шид расветкаш ва пай даст намемонад, матви корпус дорад. ҳамин қашмада маъқул шид. яхе телефонҳои на Samsung A55 ҳастай, пай даст мемонад, қаш безеба, фақат тоза кардан мегирӣ. 120 ГГц экранаш кор мекунад. аввалинои экранаш гаштагӣ изобнутӣ. ва иҷа бошад 16 мегапиксел фронтальный камера, ҷои зарамнак Type-C, 70 Вт турбо зарядка дорад. дигар телефон бошад Poco S61, қатъи Redmi A3, ягон фарқате надорад. ҳардуш пашти як телефон, ай рӯи процессор, ай рӯи як чи ҳама шахилай. ва касоне ки аймо телефона харидорӣ мекунанд, бо беғарз авай хоҳад наушник, хоҳад повербанк, хоҳад дигар масоҷҳои 4x1 барои шумо падарка мешавад. соатҳои 2x1, 4x1, 3x1 ҳама чиз ҳаст барои падарка. ва дигар телефонҳо ҳам ҳаст Samsung A06, A16, дигар моделҳое ки мебурояд ҳамаш дар шуморо обзор карда мегзарем. як ба як дар канал метавонед дигар видеоро ҳам дидан гирем. аксия як бор дига мегӯм то 12 декабр аксия давом дорад. Samsung A55 31500 рубл, 828, 856 бошад 32990 рубл ва Tecno Spark 20 Pro Plus бошад 17990 рубл. дар нархи 18000 рубл метавонед харидорӣ кунед.
ваҷала мо бошад авиакасса дорем. Касоне ки билет дар кор бошад дар вақти зимистон, агар ки Тоҷикистон рафтани хоҳед, дар ин номерҳо да алоқа мебуроен. Бародар Ҳусейн шумо да ҷавоб метад дар номерҳои 925 371 0388. шумо бошад сурати паспортон равон мекунед, асе бошад чӣ мегӯяд электронии билеттон равон мекунад. Ҳамхе шумо да осон шудагия. Касоне ки агар адреси мо омаданӣ бошад, бо я борига мегӯм метро Бутурская, выходи 4, торговый центр Зелёный, магазини Риафон ва дар магазини Риафон авиакассияи Реал Авиасай. Саломату хонаобод бошем. Барои заказҳо ҳама номери WhatsApp-ро гуфтум.